давоми 6 моҳи соли равон 84 нафар ноболиғон дар вилояти Суғд даст ба ҷиноят заданд. Аз ин шумора 54 нафарашонро хонандагони мактабҳо ташкил медиҳанд. Нишондиҳандаи мазкур дар қиёс бо ҳамин давраи соли 2021 5 нафар зиёд мебошад. Чунин ҳодисаҳо бештар дар шаҳру ноҳияҳои Исфара, Хуҷанд, Бӯстон, Истиқлол, Конибодом, Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров, Гулистон ва дигарҳо ба қайд гирифта шуданд. Таркиби ҷиноятҳои содирнамудаи хонандагони мактабҳо тамарруфи молу амвол, беҳуҷҷати ронандагӣ, идора намудани воситаи нақлиёт, майда авбошӣ ва вайрон намудани тартиботи ҷамъиятиро ташкил медиҳанд. мо хуб медонем ки рӯз афзоиши аҳолӣ дар назар гирифта шудааст ва ошкор кардани ҷиноят. Мумкин баъзан ҷиноят ошкор карда намешуд, ошкор кардани ҷиноят ва ягон падар ё модар, ягон омӯзгор намехоҳад ки хонандаи мактабаш ягон кори ношоиста кунад. ин аз надонистан, аз беназоратӣ вақте ки мо таҳлил кардем, аксарияшон масалан падару модарашон муҳоҷиратанда дар тарбия чӣ мебошанд? Бибишон ё бобошон мебошанд. Кам аз назорат дур мемонанд хонандаҳо ва ҳамин роҳҳои ҳархела мераванд. Албатта ин маънои оно дорад ки ин бомби ҳушёрӣ барои ҳамаи ҷомеа мебошад. Муаллимо агар ин масъала гирем, мо дидем ки баъзеашон ҷавобгарӣ кашида шуданд, модаро кашида шуданд. Акун ҷавобгарӣ кашидани муалlimу падару модар ин ҳалли масъала не. Мо якҷоя бояд ҳамин кӯчу гардина ҳамин бачаҳои пурсидаю ҷустаю назорат карда истодану модарҳоро. аз бурду бохти соҳаи маорифи вилояти Суғд дар 6 моҳи соли равон сардори раёсати мазкур зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Гуфта шуд ки дар ин давра баробари ҷиноят-содиркунии хонандагони мактабҳо инчунин худкушӣ ва суиқасд ба он низ аз ҳисоби ноболиғон назар ба ҳамин давраи соли гузашта афзудааст. Дар ин давра 18 нафар ноболиғон ба ин амал даст заданд. Барои ҳамешагӣ огоҳ будан аз ҳолати равонии хонандагон ва кор бо хонандагони душвортарбия мебояд дар мактабҳо равоншиносон ба кор ҷалб гарданд. Аммо айни замон ин вазифаро дар мактабҳо омӯзгорони собиқадор иҷро намуда истоданд. Тибқи вазифагузорӣ ҳам аз ҳисоби буҷа ва ҳам аз ҳисоби суратсози махсус бояд дар ҳар як муассисат на кам аз 2 равоншинос фаъолият доранд. Ва мо ин вақте ки таҳлил кардем, ҳамин сол ман пурсидам, ҳамин сол 14 нафар равоншинос донишгоҳи Хуҷанд, масалан агар 2 гурӯҳ бошад 25 нафари гирем, 50 нафар хат мекунанд. 944 та муассисаҳои томактаби ва дар маориф раёсатҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо ин то як андоза муаммои кадри дар солҳои наздик вобаста аз рӯи агар диплом гирем ҳалли худ меёбад. Вале аз ҳисоби устодони собиқадор ҷои онҳо пурра карда шудааст дар шаҳру ноҳияҳо. Мо ҳатто бо ҳамкории вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон донишгарии такмилии ихтисос барои он омӯзгороне ки собиқаи корӣ доранд курсҳои мунтазами такмилии ихтисос бо равоншиносони касби бо олимаҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ ҷумҳурӣ эътироф шуданд, соҳиби китоб мебошанд, як мактаби худро доранд, мунтазам курсҳои такмилии ихтисос биром истодем. Вале ин моя рости қонеъ карда наметавонам, мо дар ин масъала боз ҷиддӣ коргарӣ мекунем. соли 2018 дар шаҳри Хуҷанд барои бунёди бинои нави раёсати маорифи вилояти Суғд санги асос гузошта шуда буд. Тибқи лоиҳа бинои мазкур 6 ошиёнаро дар бар гирифта мебоист то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шавад. Аммо то ба имрӯз сохтмони бинои мазкур мавқуф гузошта шудааст. ҳолати мазкурро сардори раёсати маорифи вилояти Суғд ба сабабҳои молиявӣ рабт намуд. ин аз маблағҳои илоҳигии вазорати маориф ва илм ваъда додагӣ боз як бор дигар мепурсим, ҳаракат мекунем ки ҳамин бино шавад, чунки дар бино комплекс ҳам дар дарсҳои илоҳигӣ, ҳам марказ дар рушди истеъдодҳо, ҳам технологияи иттилоотӣ, коммуникатсионӣ маориф дар 6 ошиёна бо мақсади агар 1-2 ошиёна чӣ бошад раёсат административӣ бошад, дигарош барои фақат хонандаҳо ё ки дарсҳои илоҳигӣ гузаштанд, такмили ихтисос барои ҳамомӯзгорҳо гузаштанд дар як ҷойгӣ бо такмили ихтисосӣ
вилоят меӯбошад. дар вилояти суғд 944 адад муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият доранд. Дар онҳо 578524 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. Барои онҳо 30523 нафар омӯзгорон дарс мегӯянд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.